салом дӯстон ва мухлисони ММА тоҷик, ба канали мо хуш омадед. боз мо ба шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ММА ҷаҳон ҷамъ овардаем ки пешкашатон мекунем ва шумо моро бо лайку комментария дастгирӣ намоед. Ташаккур. дӯстон, мо ба шумо либосҳо ва пойафзолҳои босифати истеҳсоли Кавказ ва Туркияро пешниҳод мекунем ки онҳо ҳам стили спортивнӣ ва ҳам стили классика мебошанд. доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон аст. одамони боварӣ ва нархҳои дастрас. барои тамошо кардани дигар намуди либосҳо дар силкаи телеграм канал ки дар зери комментария ҳаст, худи ҳозир дароед ва либоси таби дили худро интихоб намуда фармоиш диҳед. ислом Махачев расман беҳтарин ҷанговари UFC номида шуд. чемпиони амалкунандаи UFC дар вазни сабук ислом Махачев дар рейтинги беҳтарин ҷанговарони созмон новобаста аз категорияи вазн як сатр боло рафта рӯйхати P4P UFC-ро сарварӣ кард. аз ҷои аввал ислом Ҷон Ҷонси амрикоиро ки унвони UFC-ро дар вазни вазнин нигоҳ медошт барканор кард. реаксияи Конор Макгрегор нисбати муваффақияти ислом Махачев. қаҳрамони дукаратаи собиқ UFC Конор Макгрегор хабари соҳиби унвони UFC дар вазни сабук ислом Махачевро ки рейтинги беҳтарин ҷанговарони созмонро новобаста аз категорияи вазн Ҷон Ҷонсро аз сатри аввал барканор кард бедиққат нагузошт. то аз ҳуш рафтан нокаут шуда буд. дар стрейтҳо дастгир карда шуд. рақами якум дар P4P. ин чӣ гуна спорт аст, навиштааст варзишгари ирландӣ дар шабакаи иҷтимоӣ ва як акси нокаути исломро нашр кардааст. бояд гуфт ки моҳи октябри соли 2015 ислом Махачев дар мусобиқаи UFC 292 дар Хьюстон бо нокаути техникӣ дар даври аввал аз Адриано Мортинс мағлуб шуд. пас аз як сол рус аз ҷониби агентии зидди допингии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико барои истифодаи дороҳои манъкардаи UFC аз муҳориба маҳрум карда шуд. аммо пас аз 2 моҳ комилан маълум карда шуд ки Махачев доруро пас аз ҷарроҳии дил ҳатто пеш аз оне ки агентии ҷаҳонии зидди допингӣ ВАДА доруро барои хати моддаҳои манъшуда дохил кард истеъмол карда буд. инчунин ҳабиб низ оиди Махачев дар рейтинги беҳтарин ҷанговарони UFC сатри аввалро ҷой гирифтан вокуниш нишон дод. ин аллакай афсонавӣ аст бародар. ин як ҳодисаи бесобиқа аст ки ду ҷанговаре ки аз кӯдакӣ аз ҷониби як мураббӣ ба воя расидаанд дар як шаҳр дар як толор ки муддати тӯлонӣ паҳлу ба паҳлу тамрин мекарданд дар як вазн ва дар беҳтарин лигаи ҷаҳонии UFC қаҳрамон мешаванд ва инчунин ҳардуи онҳо новобаста аз категорияҳои вазни замони худ беҳтарин ҷанговарон шудаанд ва ба ман бовар кунед ин нуқта нест. ислом Махачев навиштани таърихро идома медиҳад. навиштааст Ҳабиб Нурмагомедови бебохт дар шабакаи иҷтимоӣ. ҳимояи навбатии камарбанди қаҳрамони Махачев метавонад моҳи марти соли 2024 бар зидди Чарлз Оливера ё Гастин Гейҷи баргузор кунад. дӯстон, агар хоҳед хабарҳои ММА-ро боз ҳам хубтар хонед, дар телеграм-канали мо обуна шавед. силка дар комментария ҳаст. хайр то видеои навбатӣ. шоду пирӯз бимонед.